дар Қирғизистон як ҳафтаи охир бисёриҳо посухи ин саволро меҷӯянд, ки муфтии собиқ бо чӣ сабаб аз кишвар фирор кард. дар бораи ин ки Раҳматулло Эгамбердиеви 36-сола, рӯҳоние ки 2 сол дар мақоми раҳбарии раёсати дини мусалмонони Қирғизистон кор карда, ахиран дар Қазоқистон боздошт шудааст, матбуоти ин кишвар хабар дод. дар хабарҳо гуфта шуд, ки Эгамбердиев бо дархости Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон боздошт шудааст. дар атрофи исми Раҳматулло Эгамбердиев сару садои зиёде буд. яке аз охирин моҷароҳо марбут ба пахши видеои равобити маҳрамонаи ӯ бо зане буд, ки баъдан худи ӯ вайро ҳамсари шариатӣ ва видеоро интиқомҳои сиёсии рақибонаш номид. дар бораи муфтии собиқ ва нақши муфтиёт дар ҷомеаи Қирғизистон суҳбате доштем бо Гулоим Ашакеева, сардабири барномаҳои бахши қирғизии радиои Озодӣ. Скажите, пожалуйста, в чем подозревается в Кыргызстане молодой муфти? Гулаим бигӯед, ки ин чӣ моҷаро аст ва чӣ тавр шуд, ки исми як раҳбари динии кишвар олудаи чунин иттиҳомот шудааст? Это была неожиданная новость для кыргызстанцев на прошлой ин неделе. як хабари ногаҳонӣ барои сокинони Қирғизистон шуд. Боздошт шудани муфтии собиқ Раҳматулло Эгамбердиев баъди он маълум шуд, ки дар ин бора матбуоти Қазоқистон навишт. Декабри соли 2013 дар интернет моҷарое марбут ба зиндагии маҳрамонаи ӯ бархост. Дар як навори видеои 40 дақиқаина робитаи ӯ бо зане намоиш дода шуд. худи ӯ баъдан гуфт, ки ин хонум ҳамсари дуюми ӯст, вале оғози соли гузашта вайро аз вазифаи муфтӣ гирифтанд. баъдан моҷарои марбут ба нақшаҳои коррупсионии атрофи барномаи ҳаҷ ва ҳам фирор аз пардохти андоз рӯ зад. зимнан масъалаи пардохти андоз як чизи баҳснок аст, чунки дар Қирғизистон ҳеҷ қонун ё муқаррароти мушаххаси андозбандии муассисаҳои мазҳабӣ вуҷуд надорад. аз ин рӯ бисёриҳо ба ин боваранд, ки ин мавзӯъ хеле сиёсатзада шудааст. аз оғози таъсиси муфтиёти Қирғизистон дар назди ҳукумат ин муассиса ҳамеша олудаи сиёсат будааст. ҳатто баъзе афроди мафиоӣ ҳам ба муфтиёт роҳ ёфтанд. баъди инқилоби соли 2010 яке аз муфтиёни собиқ ҳатто чанд рӯз рабуда шуд ва баъди пайдо шуданаш зуд даргузашт. аз ин рӯ касе ба муфтиёт ва худи муфтиён баҳои ягонаву бовазне додан наметавонад, чун фаъолияташон ҳамеша баҳсбарангез будааст. то куҷо нақши муфтиёт дар ҷомеаи Қирғизистон муҳим аст? Я думаю, именно институт муфти. бале, шароити мо аз Тоҷикистон фарқ мекунад. худи фаъолияти ҳизби наҳзати исломӣ дар Тоҷикистон маънои зиёд дорад. ба фикри ман гап дар ин нест, ки рӯҳониёну донишмандони улуми дин дар Қирғизистон назар ба Тоҷикистон дониш ё нуфузи камтар доранд. гап дар ин, ки аз оғоз системаи сиёсии Қирғизистон ҳамин гуна сохта шудааст, ки ҳукумат, ҳизбҳои сиёсӣ, парлумон ва сиёсатмадорони бонуфуз ҳамеша кори муфтиётро назорат ва ҳатто роҳнамоӣ мекарданд. онҳо мегуфтанд, ки бояд аз ину аз он роҳ равед. вале ҳоло мо шоҳиди номукаммалии кори муфтиёт мешавем. масалан дар Қирғизистон дар пешрӯи таҳдидҳои мазҳабӣ имрӯза яке аз масъалаҳои муҳим амнияти мазҳабӣ шудааст. Именно на фоне сегодняшних религиозных угроз. Гулаим, вот такой момент, тамоми ин ҷараёнҳо ба обрӯи дини ислом дар ҷомеаи Қирғизистон зарба намезанад? ҳафтаи гузашта масалан як хабаре нашр шуд, ки президент Отамбоев қитъаи замини хусусии худро барои сохтмони масҷид ҷудо кардааст ва баъзеҳо мегӯянд ин талоше ҳаст барои беҳтар нишон додани муносибати ҳукумат ба дин. Против религиозных убеждений людей, что он уважает, и вот таким образом связаны ли эти события как-то? Если взять именно агар мо мавқеи шахсии президентро ба мазҳаб бигирем, мебинем, ки ӯ назар ба ҳамтоёни собиқаш Қоев ё Боқиев нисбати ислом садоқати бештар нишон медиҳад. масалан, Отамбоев аввалин президенте шуд, ки дар қатори садҳо ҳазор нафар дар намози Иди Қурбон иштирок кард. вай як шахси мазҳабӣ ҳам ҳаст, намоз мехонад. декабри порсол дар ҳаҷи умра иштирок кард. бояд гуфт, то интихоб шуданаш ба мақоми президенти Қирғизистон ва як соҳибкор муваффақ ва серпул ҳам буд ва ҳамин қитъаи замине, ки барои бунёди масҷид ҷудо кардааст, як бахши хурде аз заминҳои калоне дар канораҳои Бишкек аст, ки ба ӯ марбут аст. вале коршиносон мегӯянд, ин як иқдоми сиёсӣ ба хотири ба даст овардани дилҳои мусалмонон аст ва аҷаб нест, ки дар пешрӯи интихоботи парлумонии тирамоҳи имсол махсус барои дастгирии ҳизбаш карда шудааст. чунки натиҷаҳои интихоботи парлумонии моҳи ноябр нишон медиҳад, ки президенти ояндаи Қирғизистон дар соли 2017 чӣ шахсе мешавад. Парламентские выборы этого года будет показывать, кто будет следующим президентом в Кыргызстане в 2017 году. Спасибо, с нами была. Ташаккур. Ба саволҳои мо Гулаим Ашакеева, сардабири барномаҳои бахши қирғизии радиои Озодӣ посух дод.